ассалому алайкум хонандагони азизу гироми қадри ман. мо омӯзгорон шуморо хеле пазмон шудем. боварӣ дорем ки шумо низ литсейро пазмон шудаед. чӣ тавре ки шумо медонед, дарсҳои минбаъда ба тариқи онлайн гузаронида мешавад ва итминони комил дорем ки шумо дар ин ҷода фаъол будед ва фаъол мемонед. инак хонандагони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо зиндагиномаи адиби шинохта Фазлиддин Муҳаммадиев ва осори боқимондаи ӯ мебошад. Фазлиддин Муҳаммадиев 15 июни соли 1928 дар шаҳри Самарқанд дар оилаи саҳҳоф, яъне ҷилдсоз ба дунё омадааст. баъди хатми мактаби миёна ходими адабии рӯзномаи Тоҷикистони Сурх буд. соли 1951 мактаби марказии комсомоли Кумитаи марказии комсомолро дар шаҳри Москав хатм намуд ва ба кори рӯзноманигорӣ машғул шуд. ҷонишини муҳаррири рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон, муҳаррири газетаи Муаллимон, мудири шуъбаи рӯзномаи Тоҷикистони Советӣ, котиби масъули маҷаллаи Замони Тоҷикистон, мудири шуъбаи Наср ва котиби масъули маҷаллаи Шарқи Сурх, ки баъдан Садои Шарқ номгузорӣ карда шуда буд, фаъолият мекард. соли 1962 курсҳои олии адабиро дар назди Институти адабӣ ба номи Максим Горький дар шаҳри Москав хатм намуда, дар идораи маҷаллаи Хорпуштак, киностудияи Тоҷикфилм ва нашриёти Ирфон кор кардааст. ӯ сармуҳаррири Кумитаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба кинематографияро низ ба ӯҳда дошт. аз июни соли 1978 котиби раёсати Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон буд. очерку ҳикояҳои аввалини Фазлиддин Муҳаммадиев дар нимаи дуюми солҳои 50 дар матбуот пайдо шуданд. масалан, Раиси нав, ки соли 1955, Муҳоҷирон соли 1956, Фаттоҳ ва Музаффар соли 1958 ва ғайраҳо. соли 1958 маҷмуаи очерку ҳикояҳои ӯ, соли 1960 повести Таркише ки ба вуқӯъ наомад, соли 1963 Одамони кӯҳна, соли 1964 Биби Зайнаб, соли 1969 маҷмуаи ҳикояҳо таҳти унвони Сози Мунаввар аз чоп баромаданд. соли 1974 романи Палатаи кунҷакӣ ба таб расид. қариб ҳамаи асарҳои ӯ ба забони русӣ тарҷума шуда буданд. асарҳои Фазлиддин Муҳаммадиев ба забонҳои ӯзбекӣ, латишӣ, арманӣ, эстонӣ, қазоқӣ, туркманӣ, қирғизӣ, украинӣ, беларусӣ, олмонӣ, полякӣ, арабӣ, венгерӣ, чехӣ ва булғорӣ низ тарҷума шуда буданд. аз рӯи сценарияҳои Фазлиддин Муҳаммадиев киностудияи Тоҷикфилм филми бадеии кӯтоҳметражи «Заду хурд» соли 1973, филми мустанади «Субҳи кишвари ман» соли 1974, филми бадеии «Вохӯрӣ дар дараи марг» соли 1980 ва ғайраро ба навор гирифт. филми бадеии «Вохӯрӣ дар дараи марг» дар кинофестивали 13-ум сазовори мукофот ва дар кинофестивали мамлакатҳои Осиё, Африка ва Америкаи Лотинӣ, ки дар шаҳри Тошканд гузашта буд, сазовори диплом гардиданд. Фазлиддин Муҳаммадиев дар соҳаи тарҷумаи бадеӣ заҳмати самараноку сермаҳсул ба харҷ додааст. тарҷумаҳои тоҷикии романҳои Андрей Стил «Зарбаи аввал», Садавян «Ҷазираи гулҳо», повестҳои Чингиз Айматов «Ҷамила», «Алвидо Гулсарӣ», Левин «Ҳаяҷони севум», Қаҳҳор «Модаркалони меҳрубони ман», «Овоз аз тобут», Губарёв «Мӯъҷизаҳои бузург» ва ҳикояҳои алоҳидаи Чехов, Драйзер ва нависандагони пешқадами адабиёти хориҷӣ ба қалами Фазлиддин Муҳаммадиев мутааллиқанд. Фазлиддин Муҳаммадиев бо унвони ифтихори корманди шоистаи маданияти Тоҷикистон ва ҷоизаи адабии ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мушарраф гардид. Фазлиддин Муҳаммадиев зиёдтар бо жанрҳои қисса, очерк, ҳикоя ва роман сару кор доштанд.
адиб ниҳоят 15 июни соли 1986 бар асари кордзании чанд тан авбош дар рӯи мизи ҷарроҳӣ ҷон додааст. аз рӯи барномаи додашуда бачаҳои азиз, мо бояд порчаҳо аз қиссаи одамони кӯҳнаро мутолиа намоем. бори дигар ҳушдор менамоям, ки мутолиаи қисса ҳатмӣ аст, зеро бароятон саволҳои тестӣ пешниҳод карда мешавад, ки маҳз аз ҳамин қисса омода карда шудаанд. боиси қайд аст, ки қиссаи мазкур хеле аҷоиб буда, он аз баҳсу муноқишаи зану шавҳар оғоз мегардад. аниқтар карда гӯем, он дар бораи оилаи омӯзгор Сафоев, ки ҳамсаре дошт бо номи Оишахон, ки дар дорухона фаъолият мекард ва ҳардуи онҳо дар ҷустуҷӯи манзили истиқоматӣ барои гирифтани иҷора буданд, оғоз мегардад. онҳо манзил меёбанд, ки он ҳавлии Зиёамак буда, каме аз истгоҳу ҷойи корашон дуртар будааст. бо киҳо шинос мешаванд ва чаро ин қиссаро адиб одамони кӯҳна ном ниҳодааст, пас аз мутолиаи қисса хоҳем фаҳмид. бо ҳамин дарси имрӯзаи мо ба итмом мерасад. аз шумо хоҳиш менамоем, ки давоми қиссаро мустақил хонда ба саволҳои тестӣ омодагӣ мегиред. хайр, сарбаланду саломат бошед.